раёсати вазорати умури дохилии тоҷикистон дар бахши нақлиёт аз боздошти рӯҳбалади ширкати Somon Continent дар душанбе хабар медиҳад ки ба фиреби мусофирони самти Русия айбдор аст. Мақомот Азиз Бобуҷонов 32 сола сокини шаҳри Душанберо ба он айбдор медонанд ки аз мусофирони самти Русия ба маблағи аз 900 то 2100 сомонӣ гирифта, вале ба ваъдааш вафо накардааст. ба гуфтаи мақомот роҳбалади Somon Continent бар ивази маблағҳои гирифтааш бояд дасти кам 6 нафарро тариқи автобуси ин ширкат ба Русия мебурд, аммо пулро ба манфиати худ истифода карда мусофиронро ки аксаран муҳоҷири корӣ буданд фиреб додааст. ин шабу рӯз дар ҳар шаҳру марказҳои ноҳия ва ҷамоату ҳатто деҳаҳои Тоҷикистон эълону овезаҳои ширкатҳои хусусӣ муҳоҷирони кориро ба сафари Русия бо автобусу микроавтобус даъват мекунанд. вале ин сафари назар ба ҳавопаймову қатори арзон вале тӯлонӣ сарсониву саргардонӣ ва азобу машаққатҳои муҳоҷиронро низ ба ҳамроҳ доштааст. бо вуҷуди ин муҳоҷирони кории тоҷик мегӯянд сафари пурмашаққати чанд шабонарӯзӣ дар автобус ба Русияро ба хотири нисбатан арзонии сафар ва сарфаи маблағ таҳаммул мекунанд. онҳо борҳо ба радиои озодӣ видеоҳои саргардонии худ дар роҳ ва чапа шудани автобусе ки дар дохилаш муҳоҷирон буданд ирсол карда аз ин ҳодиса хабар доданд. аксари муҳоҷирони корӣ дар ватан ҷои кориву имкони пулкоркунӣ надоранд ва барои сарфаи ҳар сомонӣ талош мекунанд. ҳоло арзиши сафар ба Русия тавассути ҳавопаймо бештар аз 2000 сомонӣ ва тариқи микроавтобус ва автобусҳо аз 500 то 900 сомонист. агар дар гузашта муҳоҷирон аз баъзе ширкатҳо барои мустақиман ба Русия набурдан ва дар марз ба ҳаволаи тақдир гузоштани онҳо нигаронӣ мекарданд, ҳоло мегӯянд ҳатто чиптапулии онҳоро дар ватани худ бархеҳо аз худ мекунанд. тибқи оморҳои расмӣ солона то 800 000 муҳоҷири корӣ ба Русия мераванд ва зиндагии онҳо аз кор дар Русия таъмин мешавад. вале оморҳои ғайрирасмӣ теъдоди муҳоҷиронро бештар аз 1 миллион нафар мегӯянд. худи муҳоҷирон мегӯянд ин сафар барои онҳо пурмушкил